тамрини дастаи ҳосилоти Фархор пеш аз бозӣ бо дастаи Ваҳдат. ҳосилот дар 5 бозие ки дар лигаи аввал кардааст, ҳеҷ шикаст нахӯрдааст. мураббиёну бозингарони даста талош доранд дастаро ба мақоме ки як замон дошт баргардонанд. дар бозии охир ҳосилот дастаи Ваҳдати шаҳри Ваҳдатро бо ҳисоби 7-1 шикаст дод. чизе ки дар тамринҳо истифода бурдем, мо имрӯз дар бозӣ истифода бурда сазовори 3 хол гаштем. 6 соли пеш дастаи ҳосилот дар лигаи аввал бозӣ мекард. Раъно Раҳимзода раиси собиқи ноҳия ба даста ҳамаҷониба кӯмак кард то ба лигаи олӣ роҳ ёбад. рақиби дастаи пурқуввати Истиқлоли Душанбе ҳам буд. он замон яке аз дастаҳои сермухлис дар ҷануби Тоҷикистон ба ҳисоб мерафт. баъди рафтани Раъно Раҳимзода ва ҷойгузини ӯ шудани Сулаймон Вализода таваҷҷӯҳ ба даста коҳиш ёфту ва шикаста шуд. азбаски сарпарасту бозингарони хуб надошт ба лигаи аввал фаромад. лекин барои командаи футбол гуфтем агар ба шарти барҷон иҷро шавад қисми даромади бюҷет набошад ман ҳам қонуншиканӣ карда наметавонам. ҳоло зоҳиран дастгирӣ бештар аст ки ҳосилот саъй дорад ба лигаи олӣ роҳ ёбад. бозӣ мо бо дастаи Ваҳдат буд, бозӣ хеле бозӣ шавқовар. дастаи Ваҳдат дастаи ёштарин дастаи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки дар лигаи якум бозӣ мекунад. ҳосилоти Фархор соли 1980 дар даврони Иттиҳоди шӯравӣ таъсис ёфтааст. он замон 30,000 мухлис дошт. баъди пошхӯрии шӯравӣ ин даста нуфуз ва эътиборашро аз даст дод. дар солҳои истиқлол ҳар вақт сарпарасти дуруст ёбад бозии хубе аз худаш нишон медиҳад. як замон барандаи медалҳои нуқраи қаҳрамони Тоҷикистон шудааст. мушкили даста чун дар дигар гӯшаҳои Тоҷикистон ин аст ки раҳбароне ки ба ноҳия меоянд мутобиқ ба завқи худ ба варзиш ё футбол аҳамият медиҳанд. бозии ҳосилот ҳам мисли завқи раҳбаронаш тағйир меёбад.